барномаи навбатии озмунии тоҷикистон хонаи умеди мо бахшида ба 30-мин солгарди истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистон боз ҳам аз ҷамоати деҳоти Саразм деҳаи Чӯбот тақдиматон мешавад. мо барои таҳияи ин барнома дар қатори дигар ҷамоатҳо аз баъзе деҳаҳои ин ҷамоат низ дидан намудем. барномаи нахустини мо аз ҳудуди ин ҷамоат аз деҳаи соҳибназар тақдиматон шуд. ҳоло бошад шуморо ба сайри деҳаи Чӯботи ин ҷамоат мебарем. деҳаи Чӯботи ҷамоати деҳоти Саразм дар соҳили чапи дарёи Зарафшон ҷойгир буда. дар ин деҳа 982 нафар аҳолӣ зиндагӣ дошта 195 хоҷагиро ташкил медиҳанд. мардуми сарбаланди ин деҳа низ дар қатори дигар ҳамватанонамон мехоҳанд 30-мин солгарди истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас пешвоз бигиранд. мо нахуст аз хоҷагии деҳқонии Тайлонов дидан кардем. самаранок истифода бурдан аз ҳар як ваҷаб замини дар ихтиёр дошта барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ва ҳамзамон таъмини озуқаворӣ дар кишвар мусоидат мекунад. ин мафҳумро саҳмдорони хоҷагии мазкур ба хубӣ дарк намуда барои ба даст овардани самараи хуб ҳамарӯза талошу заҳмат мекашанд. бояд тазаккур дод ки замини дар ихтиёр доштаи бригадаи рақами 5 хоҷагии деҳқонии Тайлонов 60 гектарро дар бар гирифта дар он ҳама намуди маҳсулотҳои кишоварзӣ кишт карда шудааст. деҳқонон то имрӯз аз он самараи хуб гирифтаанд. ҳамин замин назди ҳавлигии шумо чанд ҳисса? 8 ҳисса замин дорам. якум моша моҳи феврал ба картошка карда будем. картошка фурӯхта бозорга тамин кардем. Биим хосил мана макка ҷохоре, ловия, карам, сабзи кишкарагем. Худомо мо мерасам бозор боим мефурӯшем. Худомо мо захира мекунем баъд зиёдша бозорга бурда мефурӯшем. чанд сол боз шумо замин кор мекунед? 10 сол боз замин мо кор мекунем. ҳар сол баъд аз боздидамон аз хоҷагии деҳқонии Тайлонов мо роҳ пеш гирифтем ба сӯи муассисаи миёнаи таълимии рақами 110-и ин деҳа то бифаҳмем ки шарту шароити таълиму тарбия дар ин муассиса чӣ гуна аст. зимни боздидамон мо огаҳӣ пайдо кардем ки ин муассиса дорои 5 синфхона буда дар хониши соли 2020 ва 2021 120 нафар хонанда дар ин боргоҳи илму маърифат таҳсил намуданд ки ба онҳо 20 нафар омӯзгорони варзида таълиму тарбият доданд. барои ободонии ин муассиса сарвари он дар ҳамкорӣ бо омӯзгорону сокинони деҳа атрофи мактабро дар ҳаҷми 100 метр бо девор маҳкам карданд. ман хоҷаам садридем муассисаи миёнаи таҳсилоти миёнаи умумии 110 директори муассиса шуда кор мекунам. ҳамунҷа мактаби моба 20 омӯзгор кор мекунад. 120 хонандагон таҳсил мегирад. ҳозир инҷа мо порсол ҳамунҷа мактаби границаи мактаба 100 метраша блок карди девор кардем. бо 2020 солба дараша аква мондем. худо хоҳад мактаби мо пеш асосӣ буд 12, ҳозир 110 шуд. худо хоҳад дута синфхона пӯшика росем. ҳамин ду синфхони иловага кай ба шумо истифода додани? то хониши 2021-22 мешавад? 21-22 ба истифода метим. иштироки хонандаҳои шумо дар озмунҳои шаҳрию вилояти ҷумҳуриявӣ чӣ хел иштирок мекунанд хонандаҳотон? ҳаракатка росем. ҳамчунин дар деҳаи Чӯботи ҷамоати деҳоти Саразм хонаи саломатӣ низ фаъолият дорад. ин хонаи саломатӣ самараи истиқлол буда соли 2011 сохта ба истифода дода шудааст. дар ин ҷо 4 нафар кормандони соҳаи тиб кору фаъолият дошта ҳамарӯза барои расонидани ёрии ман хушбахтам меҳриниса осмонова мудири хонаи саломатшуда кор мекунам. 35 сол боз амҷа қишлоққа ва ҳамин аҳолида хизмат мекунам. хонаи саломати шумо чанд нафар кор мекунанд? 3 та ҳамшираи оилавӣ, 1 та озодкор, 4 кас кор мекунанд. 891 нафар аҳолида хизмат мерасонем. соати кориатон аз чанд то чанд?
мисол 8 та соати 5. аз 8 то соати 5. ҳамин хонаи саломатии шумо кай бунёд карда шудед, кай сохта шудед? 2011 сал. 2011 сол аз сом соҳибкоро. ҳа ҳисоб соҳибкор байкарги. ҳамин 30 соли истиқлолият ба чӣ тағйирото шуд деҳаи шумо ба чӣ пешравиҳо шуд, чӣ навигариҳо шуд? Мисол мана медпункт сохтан. ҳама ҷой обод шудааст, ҳалқома баяш донишаш бисёр шудааст. мо нам ҳозир пештарин дигар хел одама ба халқ ба хизмат мерасондасем. беҳтаран шароит? беҳтар, ҳа шароитама беҳтар. макони охирини ҳар яке аз мо бандагон ин мазор аст. бинобар ин ҳам барои тозаву покиза нигаҳ доштани он ҳар яки моро зарур аст ки камари ҳиммат бубандем. мардуми деҳаи Чубот барои ободу зебо гардонидани оромгоҳи деҳаашон низ саъю кӯшиш намуда бо маблағгузории хеш намозгоҳ бунёд карданд, то ин ки мардуми ба инҷо омада аз гармиву сардӣ эмин бошанд. хулоса мардуми деҳаи Чубот бо шукргузорӣ аз сулҳу ваҳдат ва тинҷиву оромии ватан барои ободии меҳани хеш саҳми босазои худро гузошта истоданд. мо боварӣ дорем ки дар оянда низ дар қатори дигар сокинони кишвар мардуми ин деҳа боз ҳам барои ободу зеботар гардонидани деҳаи худ талош хоҳанд кард. ин буд барномаи навбатии озмунии Тоҷикистон хонаи умеди мо аз ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм деҳаи Чубот. боздиди мо аз ҳудуди ин ҷамоат идома дорад.